салому дуруд дӯстони азиз ва тамошобинони канали Футбародарон. Кушодашавии Академияи Ювентус дар Тоҷикистон ҳодисаи ниҳоят муҳим баҳри ояндаи футболи тоҷик аст. Оиди Академияи дастаи Турини мо якчанд видео омода кардем ва маълумотҳои умумӣ додем, аммо рӯзҳои охир дар ин бора саволҳои зиёд мешаванд. Ин академия кай кушода мешавад ва киҳоро онҷо қабул мекунанд? Маҳз ба хотири саволҳои шумо мо маълумотҳои охиронро вобаста ба Академияи Ювентус дар Тоҷикистон ҷамъоварӣ кардем ва ҳоло пешкашатон мегардонем. Барои дастгирии лайкҳои қиматбоҳои худро фаромӯш накунед. Мо бошем, оғоз мекунем. пеш аз оғоз хотиррасон мекунам ки сарпарасти барномаҳои мо ширкати 1x аст. Тамошои ҳамаи рӯйдодҳои варзиширо ҳамроҳ бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз соми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFoot. Маълумотҳои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият. пеш аз ҳама бояд гуфт ки Академияи Ювентус дар Тоҷикистон бо шарофати соҳибкори муваффақи тоҷик ва ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Дилшод Ҷураев кушода мешавад. Тавре ки мо қаблан аллакай хабар дода будем, он дар маҳаллаи 102 шаҳри Душанбе ҷойгир аст. Бояд қайд кунем ки дар Академия Дилхоҳ нафаре аз 5 то 16 сола метавонад номнавис карда тамрин кунад. Онҷо ду сармураббӣ аз Италия фаъолият хоҳанд кард ва ҳамчунин ба онҳо мураббиёи тоҷик ки дар Италия омӯзонида шуданд кӯмак мекунанд. Яке аз сармураббиёи Академия Федерико Сбарбати аст ки аллакай муаррифӣ карда шуд. Я тренер по футболу из Италии, у меня лицензия УЕФА, у меня опыт работы тренера в таких странах, как Финляндия, Хорватия, Россия и Германия. Очень скоро я приеду в Таджикистан, в Душанбе, в качестве главного тренера Ювентуса Академии в Душанбе. Ному нафари сармураббии дуюм ки аз Италия аст, ҳоло маълум нест. Ҳарчи зудтар кушода шудани академия ба фоидаи кор аст, вале тавре ки яке аз намояндаҳои он Фаридуни Шарифзод хабар дод, корҳои сохтмонӣ идома доранд. Рӯзи оғози фаъолияти академия аниқ нест, вале аниқ аст ки он баҳор кушода хоҳад шуд. Аллакай як навори кӯтоҳе аст ки дар он чӣ гуна будани бинои академия нишон дода шудааст. вале аз ҳама чизи муҳимтарин ин суғурта ё худ страховкаи футболбозон мебошад. Чанд рӯз пеш Академияи Ювентус бо ширкати суғуртавии бима қарордоди ҳамкорӣ ба имзо расонд, ки он хело муҳим аст. Тавре ки хабар дода мешавад, ин ширкат ба сармураббиё ва футболбозон ҳангоми ҷароҳат ва ё осеб бардоштанашон як қисми маблағи муолиҷаро пардохт хоҳад кард. Яъне ба онҳо ҳангоми муолиҷа кӯмаки молиявӣ расонда мешавад. Ин хело муҳим аст, зеро саломатӣ дар мадди аввал меистад. Бисёр футболбозони ҷавон ва умедбахши мо аз пушти ҷароҳат ки онро хуб муолиҷа накарданд, фаъолияти футболии худро идома намедиҳанд. Хулас, ино буданд якчанд маълумотҳои муҳим ва нав аз Академияи Ювентус дар Тоҷикистон. Мо ба ташкилкунандаҳои он бурдборӣ хонем ва умед мебандем ки бо шарофати ин академия сатҳи футболи тоҷик боз ҳам болотар мешавад. Бо ҳамин орзу ва умеди нек барномаи имрӯзаи худро ба анҷом мерасонем. Бо шумо будам ман Беҳрӯз Артиков ва ин канали Футбародарон. Хайр то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.